дар кори конференсия намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, ташкилотҳои суғуртавӣ, олимону муҳаққиқон аз Тоҷикистон, Федератсияи Русия, Узбекистон ва дигар кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ширкат варзиданд. Конференсия бо мақсади баррасии масъалаҳои мубрами рушди бозори суғурта дар шароити иқтисоди рақамӣ, мубодилаи таҷриба, таҳкими ҳамкориҳои илмӣ ва амалӣ ташкил карда шуд. Конференсияро ректори донишгоҳ ифтитоҳ намуда, меҳмонон ва иштирокчиёнро хайрмақдам гуфта, ба кори ҳамоиш муваффақият хост. Сипас тибқи барномаи конференсия олимон ва мутахассисони соҳа бо мавзӯъҳои пурмуҳтаво суханронӣ намуданд. Ҳамчунин маърузаҳо дар мавзӯъҳои истифодаи механизмҳои суғуртавӣ барои таҳияи назарияҳои муосири идоракунии хавфҳои техногенӣ, таҷрибаи Чин ва имконияти татбиқи он дар Тоҷикистон, бозори суғуртаи ҳаёт дар Узбекистон, вазъи муосир, мушкилот ва дурнамои рушд, ширкати суғуртавии меҳнат дар мавзӯи Инстуртеч, ояндаи рушди бозори суғуртаи Тоҷикистон, мушкилот ва дурнамои татбиқи рейтингҳо дар бозори суғуртаи Русия, актуарҳо ва андеррайтинг, шарикӣ ё рақобат, масъалаҳои такмили низоми андоз дар шароити рақамикунонии иқтисодиёт, низоми суғуртаи иҷтимоӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, мушкилот ва тавсияҳо аз ҷониби устодону профессорони донишгоҳҳои кишвар ва берун аз он ироа гардиданд. 5 сол аст ки донишгоҳ ба сифати донишгоҳи базавӣ барои омода кардани мутахассисони соҳаи суғурта дар иттиҳоди давлатҳои мустақил сар мегузарад ва мо амин ҳастем ки имрӯз олимон ва муҳаққиқоне ки дар ин чорабинӣ дар ин конференси сатҳи баланд иштирок менамоянд, андеша ва ибрози андешаи онҳо ва назарияҳои онҳое ки имрӯз пешниҳод мегардад барои татбиқ ва рушди соҳаи суғурта дар Тоҷикистон ҳатман як заминаи устувор мегузарад. Имрӯз олимони мо аз меҳмонон аз Федератсияи Россия, аз Қазоқистон, аз Ҷумҳурии Беларус, аз инчунин аз Узбекистон ташриф оварданд, аз таҷриба ва роҳҳои рушди соҳаҳои худ имрӯз ба мо маълумот метиҳанд, маъруза мекунанд. дар ҷараёни конференсия масъалаҳои мубрами рушди технологияҳои рақамӣ дар соҳаи суғурта, истифодаи рейтингҳо, нақши актуарҳо ва мушкилоти андозбандӣ дар шароити рақамикунонии иқтисодиёт муҳокима гардиданд. мақсад аз чорабин дар он аст ки дар баробари рушди соҳаи финтех, яъне ки рушди институти молиявии технологӣ, рушди insurance technology, яъне ки рушди соҳаи суғурта бо роҳи ворид кардани платформаҳои онлайнӣ, бо коркард кардани барномаҳои онлайнӣ ва ворид намудани ҳамёнаҳои мобилӣ ҳамин соҳаи суғурта низ рушд ёбад. баргузории чунин чорабиниҳо ба табодули донишҳои илмӣ ва амалӣ, таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ ва рушди бозори суғурта дар шароити рақамикунонии иқтисодиёт мусоидат мекунад.